Хонахои Фуруши дар шаҳри Вахдат дукомнатаҳа квартира дар 5 мошина қарор дорад. 52 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб, стадион, садик дар наздикиш аст. доми 7 ошхонага. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 285 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 14 микрорайон. Дукомнатаҳа квартира дар 3 мошина қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 285 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. Дукомнатаҳа квартира дар 5 мошина қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб, бозорча, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар ноҳияи Вахш. Дукомнатаҳа квартира дар 3 мошина қарор дорад. 30 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Ленинский район. Дукомнатаҳа квартира дар 5 мошина қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. оби гарми хунук. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар ноҳияи Ёвон. Дукомнатаҳа квартира дар 3 мошина қарор дорад. 55 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 215 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Ҳисор. Якомнатаҳа квартира дар 11 мошина қарор дорад. 45 квадрат метр новостройка аст.
хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри турсунзода дукомната квартира дар 6 ошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 285,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, тарафҳои Зарнисор. дукомната квартира дар 19 ошона қарор дорад. 53 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документаш 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. 3 лифт дорад. дар наздикӣ роҳи калон. нархаш 165,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг бизанед, аз номи канали мо гап бизанед, арзонтон мекунад, ҳайрон мешен. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.